салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба ҳама кули подписчикои канали Хайри Муҳоҷир. Саломи хима ба ҳаматон мерасонам. ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. Баъдан як читон мегӯм ки то ҳамин қарӯза бисёро мақсад менависем ки мақсад қатъи тем чим дастгирӣ ҳамаш да ҳазор раҳмати калон. ба як чи да ҳамиша видео партофтам. мақсад гуфтем ки ҳама мегуфтем ки модари ту модари ма ҳай. ман нафаҳмидам ки модари ту модари ман мегӯ, не ки дар комментари омадем модарта фалон кунам, хоҳарта фалон кунам, занта фалон кунам. нафаҳмидам ки мақсад модари ма ҳай мегӯянд, хоҳарат хоҳари ма ҳай мегӯянд, не ки медурӯянд модарои худтон агар зинаchiда хӯрад мекунед. ман нафаҳмидам чӣ ба итарин шумо. барои ҳамин хабар бародарои азиз, ман як читон мегӯм, фаромӯш накунед, ҳеҷ вақт фаромӯш накунед ки ман ҳар як чизи то имрӯза карда будам, ба факт ба доказат бароварда будам, не ки мардам ҳамира мехостаю бо мехеза хӯрад мекунад. барои ҳамин ахирон видео ягон каса дига ответ наметам, ягон одам изота неми ҳазор видео против мекунем, дига ответо наметам, ҳазор видео ки ответ наметам. ба худованд меспорам ҳар як тата ана охирон видеое ки инам бо мегӯм, охирон видеое ки ответ дар ягон одам тамом, дига инамирӯз видео дига ответ намешава ягон одам изода. ҳамин кори беҳтарин савоб ҳамие ки як модар як хоҳар дар кӯча мемонанд, онро дастгирӣ мекунем, кори беҳтарин анами корай. баъдан ҷои корое ки ҳамчи хеле мерафтам реклама мекардам, ҷои кора мерам реклама мекунам. хулоси гап ки корое ки ай сипас мекунем ки барои мардуми миллати тоҷик ана чӣ хел бигӯм фоида бошад, мақсад корое бошад ки ҳам барои миллат савоб бошад, ҳам барои мақсад чӣ ном дорад савобияти ба машам бараса, ба мардуми миллатам мақсад чӣ ном дорад фоида бошад. барои ҳамин хат дига ягон намуд видео айма жидат накунем ки фалона ответ бите, фалона ответ бите. шайтон ман бировардан, мошенник ман бировардан, зинокор ман бировардан, пули масҷидам гуфтан хӯрдӣ, чӣ кор кардан ки ман намедонам. чизе ки мегӯянд оштон шавад. ин ҳамин комментари поин ай шумо навистан бигирен чанд қай метонен. ҳамин хаша фаромӯш накунем ки мегуфтен модари шумо модари мо, хоҳари шумо хоҳари мо. ман нафаҳмидам ки ин қадар шумо чиликотон машқ кардаген мехезен модарои худтона хоҳарои худтона хӯрад мекунен. барои ҳамин ай спас дига видео тамом закрита, дига охирон видеое ки инами видео мешава ки ягон кас ответ ягон чи ай спас дига айма жидат накунем видео, ягон намуд видео дига айма барои ответ жидат накунем. фақат видео айма жидат кунем. реклама ав як каса зубор ягон хоҳар, ягон модар, ягон бародаре ки беморе маъюб ягон ҷо меғалта мешкана раҳда мемона, инам тари темода фақат заниматсия мекунем. ёрдам немчизода метонам карда. ягон кас бародари аз илтимос ба бисёр менависен, хона надорам, хона зуборам ки хона бихарем, темода ман намекунам, пешаки мегӯм то фақат беморода метонам ки бирам видео кунам, зубор кунам. тамоми нами қайдасти ман меам мекунам бародари азиз, ягон ҷои корам боша мақсад мекунам, мерам реклама мекунам, пешниҳодтон мекунам. дига тамом. як бор дига ҳазор раҳмат барои модар махорат кардан, падар махорат кардан, ҳазор раҳмати калон. зан ма махорат кардем, хоҳар ма махорат кардем. фикр кунем ки ҳам модари ма модари шумо буд, падари ма падари шумо буд, хоҳари ма хоҳари шумо буд, ҳамчи худтон махорат кардем. барои ҳамин ҳаматон да ҳазор раҳмати калон. стоп видео дига ответ ҳама чиз стоп. дига саломати худам хуб нест, ба худо ҳамин видеоро хостам бикунам барои шумо ки ҳамин қадар саломатӣ мина. бо ҳамиша комментариётон хондам, ҳама дами худои тоба кардам. фақат модара мерасен. ман намедонам дар ҷо тарбия бисёр ёфтем ки модари ма мегӯянд, не ки нигоҳ кунед чӣ кор мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошен, ҳамавақт ҳамдигарро дуо кунем. фақат модарое ки ҳамавақт дар комментар менависен дар ҳаққам дуо мекунем, дуо кунед тезтара соз шавам. иншалло ки бо дар хизмат ҳастам. ҳар як модарро рафта сиёмка карда пешниҳод мекунем ана барои якҷоягӣ дастгирӣ кардан. худо нигаҳбон боша бародарои азиз. стоп мегӯм бо ина охирон видеои ответ. салому алейкум.